дар қирғизистон рассомони ҳомии ҳуқуқи зан бо сензура рӯбарӯ шуданд. ин намоишгоҳе бо номи Феминале дар пойтахти қирғизистон шаҳри Бишкек аст. қарор буд ин намоишгоҳ ба ҷашни озодии ҳунари наққошии занон табдил шавад. вале вазороти фарҳанги қирғизистон амр дод ки 6 нигораи ба гуфтаи онҳо таҳрикомез бардошта шаванд. оё ҳунари наққошӣ дар қирғизистон имрӯз цензура шудааст ё на? ин аст саволи аввале ки бояд аз забони мо садо бидиҳад. мо ин қарорро ба эҳтимоли ғолиб дар додгоҳ муҳокима мекунем. ҳуқуқшиносону фаъолони ҳуқуқи инсон дар тарафи мо ҳастанд. намоишгоҳи Феминале ба 17 зане бахшида шудааст ки дар як сӯхтори соли 2017 чопхонае дар Москав ҷон доданд. ин намоишгоҳ шароити кори занони муҳоҷири кориро инъикос кардааст. рассомон аз 22 кишвар корҳои худро ба маърази тамошо гузоштанд. дар миёни онҳо як рассоми даниягӣ ҳам бо либоси таги худ дар муқобили оина истодаасту дар дохили сатиле рӯдаҳои гӯсфандро дорад. ҳар чизе ки дар намоишгоҳ мегузарад аз назари ман хато аст. нахуст вазир бояд онҳоеро ки ба ин чиз иҷоза доданд огаҳӣ бидиҳад. бархе рассомонро таҳдид карданд ки мекушанд. раиси осорхона Мира Ҷангарачева дар пайи чунин таҳдидҳо аз мақомаш истеъфо дод. давоми 5 рӯзи гузашта ба шахсан ман, ба кормандони ман, ба ташкилкунандагони намоишгоҳ чунон зиёд таҳдид карданд ки ман аз ҳама хавотир шудам. ҳеҷ як нафар бидуни амре аз боло чунин корро карда наметавонад. Без команды сверху этого бы никто не сделал. намоишгоҳро бештар аз роҳи интернет бисёриҳо дастгирӣ карданд. собиқ президент Роза Отунбоева ин намоишгоҳро ситоиш кард. намоишгоҳи наққошии Феминале иҷоза гирифт ки то 15 декабр кор кунад, ба шарте ки бархи наққошиҳои таҳрикомез бардошта шаванд.